ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи оиди сеюм муҳориба зидди Дастин Порие фикрашро баён кард. биёед суханҳои хайлайтро гӯш мекунем. мо бо ӯ ду маротиба ҷангидем ва шояд ки барои UFC сеюм муҳорибаи мо маъно дошта бошад, аммо ман намедонам ки чӣ гап мешавад. шахсан барои ман боз як муҳорибаи дигар зидди Порие дар кор нест. дар якум муҳориба ӯ маро ба нокаут равон кард, дар дуюм муҳориба бошад ман ӯро ба нокаут равон кардам. ба ман ҳамин чиз басанда аст. шояд ки ба ӯ писанд нест ки охирон ман ғолиб шудам, лекин барои ман фарқ надорад, гуфтааст Гейҷи. ҳамчунин Ҷастин Гейҷи хабар дод ки моҳи марти соли оянда ба октагон баргаштан мехоҳад. ва дӯстон бояд гуфт ки Дастин Порие зид нест ки бо Гейҷи сеюм муҳориба гузаронад, аммо чӣ гуна ки мебинем худи Гейҷи ин муҳорибаро намехоҳад. дӯстон, чанд рӯзи охир байни Илия Топурия ва Ислам Махачев муноқиша шуда истодааст ва ҳозир мо ин муноқишаи онҳоро аз аввал то охир пешкаши шумо мекунем. ҳамаи кор аз Илия Топурия оғоз шуд ва биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. оё ман ба вазни сабук мебарам ё не? чаро ки не? ман ин корро як маротиба карда будам ва боз ин корро такрор карда метавонам. албатта ки ман худро дар муҳориба зидди Ислам Махачев мебинам. ӯ ҷангвари беҳтарин аст. баъзе вақт ӯ бисёр гап мезанад, лекин мо ҳамаи корро дар октагон ҳал карда метавонем. аммо на дар ҷанги кӯча, чунки дар чунин ҳолат ман маҷбур мешам ки пули духтурони ӯро пардохт кунам, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Топурия ба ӯ чемпиони вазни сабуки Беллатор ва дӯсти Ислам Усман Нурмагомедов ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. танҳо гӯй ки ту кай дар кӯча ҷангидагии европоӣ, навиштааст Усман ва Илия ба Усман чунин ҷавоб дод. рости гап хело пеш. корҳои ту оиди допинг чӣ хел шуд? ҳоло ҳам допинг истифода мебарӣ, навиштааст Топурия ва Усман дар ҷавоб чунин навишт. умедворам ки вақте во мехӯрем ҳамин гуна мемонӣ, навиштааст Усман. ва боз ба Илия Топурия ҳамдастаи Ислам ва Усман Тагир Уламбеков муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. илия, тавсия медиҳам ки сармоя гузошта духтури дандони хуб ёбӣ. дар якум вохӯрӣ дандонҳои ту меларзанд, навиштааст Тагир. ва дӯстон, баъди ҳамаи ин корҳо журналисти Матч ТВ ба Ислам оиди ин корҳои рухдода савол дод ва Махачев дар ҷавоб чунин суханҳо гуфт. агар ки Топурия ин кори худро идома додан гирад, пас ӯ ҷавоби хуб гирифта метавонад. ягон кор рух медиҳад. ҳозирашда ман надидам ки ӯ аз сарҳадҳои шахсӣ гузашта бошад. ҳозирашда ин корҳо рух додагӣ нестанд. ӯ бояд ки дар фикри вазни худ бошад ва ҳадди ақал як маротиба камарбанди худро ҳимоя кунад, гуфтааст Махачев. ва Топурия боз ҷавоб дода дар ин суханҳои Ислам чунин суханҳо навишт. барои ман сарҳадҳоро гузаштан дар кор нест, лекин кӯдаконе ки дар гирду атрофи туянд аз ин сарҳад гузаштан мехоҳанд, ки баъд аз он ҷо баргашта наметавонанд. биё ин кӯдаконро як тараф мегузорем ва ҳамчун одамони калон ин корро ҳал мекунем. дар дохили октагон соли 2025, навиштааст Топурия. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Топурия ба монанди Конор ҳамаи дастаи Исламро пас зада истодааст ва медонад ки агар чунин рафтор кунад, пас ба мақсади худ мерасад ва ташкилот ба ӯ муҳориба зидди Ислам Махачев медиҳанд. лекин фаромӯш намекунем ки дар пеш ӯро рақиби вазнин Макс Холлоуэй интизор аст, ки муҳорибаи онҳо рӯзи 26 октябр дар турнири UFC 308 дар Абу-Даби мегузарад ва Ислам Махачев бо ҳамроҳии дастааш ба он ҷо мераванд. ба фикри шумо дӯстон, дар Абу-Даби занозанӣ байни дастаи Махачев ва Топурия мешавад ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.